баъди танаффуси тӯлонӣ сохтмони бинои шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли ҳавлии ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаъолияташро дубора аз сар гирифт. Қайд гардид ки сохтмони ҳин бино дар соли 2010 оғоз гардида, шурӯъ аз баҳори имсол сохтмони ҳин пурӯҷа дубора оғоз гардид. Маблағи сохтмони ҳин иншоот баробар ба 3 млн 680 000 сомонӣ буда, қарор аст ки корҳои бунёдӣ то моҳи сентябри соли ҷорӣ пурра ба иҷро гузошта шаванд. Ин бино аз 2 табақа ва таххона иборат буда, бо назардошти истифодаи пурраи он тасмим шудааст ки аз ҳисоби синфхонаҳои дар таххонаи бино мавҷуд буда, муассисаи давлатии филиали таълимии калонсолон ба таълиму омӯзиши хоҳишмандон бо касбҳои гуногун дар ин синфхонаҳо машғул хоҳад шуд. Ба гуфтаи Бунавша Муҳаммадбекова, сардори шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли ҳавлии ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар ҳоли ҳозир дар сохтмони ҳин иншоот 16 нафар сохтмончиён ки дар қайди шуғли ҳавлии ноҳия ба қайд гирифта шуданд, ба кор ҷалб гардида, қарор аст ки шумораи коргарон ба 30 нафар расонида мешавад. Кормандони шуъбаи мазкур ҳайни ҳол дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шуғнон фаъолият намуда истоданд. Корҳои сохтмониро дар ин иншоот ҷамъияти дорои масъулиятиш маҳдуди ғайрат, як ширкати сохтмонии ватанӣ ба ӯҳда гирифта, фармоишгари он дирексияи сохтмони Вазорати меҳнат ва шуғли ҳавлии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.